4 استکادا ساخته شد. بسیار خوب میشود، برای مردم اینترس نمیشود و برای کانال شما هم خوب میشود. کسی که در فکر همین برادر ما راضی باشه فکراتون رو بنویسونید در کامنتاریا. посольство در سنت پترزبورگ وجود نداره اولش که. شرکت شفافرما برای شما داروهای بی‌ضرر و فایده‌آور را توصیه می‌دهد. میناکسیدیل برای زیاد کردن ریش و موی سر، اپیمدیوم پاستا برای زیاد کردن قوه مرد. اینچنین داروها برای سنگ و نمک گرده را نست کردن و داروها برای فربه یا خراب کردن و اینچنین داروها برای نست کردن پروستاتیت. حتما از نام کانال ما مراجعت کنید، تخفیف کرده می شود. رقم ها در روی اکران. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Тамошобинони азиз, як ахбороти нав ба маълумоти ҳаматон мерасонам ва дар идомаи барнома комментарияҳоро мехонам то охири видео тамошо кунед ва ҳатман лайк бимонед. қарори нав дар шаҳри Душанбе барои бартарафсозии танбашавӣ дар Душанбе 20 эстакадаи бисёрқабата сохта мешавад. яъне ки солҳои охир рӯз то рӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон махсус дар шаҳри Душанбе пробка бисёртар ба чашм мерасад ва аз ҳамин хотир тасмим гирифтанд ки 20 эстакадаи дигар сохта ва ба истифода дода шавад. мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон тарҳи бунёди эстакадаи бисёрқабатаро дар майдони бофанда дар чораҳои мавсум бо танкро таҳия карда ҷӯёи сармоягузорӣ мебошанд. яъне ки роҳи текстил тарафи танкара дар назар доранд. дар ана ҳамуҷа низ яктаи дигар эстакадаи бисёрқабата мешавад. чӣ хеле ки медонед тӯли 5 соли охир дар ҷумҳурии Тоҷикистон 4 эстакада сохта шуд. якташ дар Қараболо ва яктаи дигаш дар 91, яктаи дигаш дар 102 ва тарафи 82. ва дар ин бора бо такя раёсати сохтмон аз навсозӣ ва таъмири роҳу купрукҳои шаҳри Душанбе хабар додааст. дар айни замон лоиҳаи мазкур мавриди баррасӣ қарор дода шуда масъалаҳои муайян кардани манбаъҳои маблағгузории он идома доранд, афзудааст манбаъ. яъне ки айни ҳол дар шаҳри Душанбе 2 эстакадаи 2 қабата ва 2 эстакадаи 3 қабата вуҷуд дорад. сарраёсати меъмории шаҳрсозӣ дар шаҳри Душанбе қаблан таъкид намуда гуфт то соли 2025 дар шаҳри Душанбе минимални бояд 10 эстакада сохта ва ба истифода дода шавад. як ахбороти дигар, сел муваққатан роҳи Душанбе, Кӯлоб ва Дарвозро баста кард. қаблан кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи ҷумҳурии Тоҷикистон бо истинод ба оҷонсии обу ҳавошиносӣ ҳушдор дода буд ки рӯзҳои 18 ва 19 ноябр дар роҳҳои кӯҳӣ хавфи фаромадани сел вуҷуд дорад. чӣ хеле ки медонед дар ҷумҳурии Тоҷикистон боришот зиёд мебошад ва ҳамасола омадани селҳо ба назар мерасад. ва дар ин сел омад тӯли як рӯз роҳҳо баста карда шудагӣ буданд ва шурӯъ карда аз ҳамин субҳ боз роҳҳоро кушода карданд. дар робита бо ин кумитаи ҳолатҳои фавқулода таъкид намуда гуфт аз сафари бидуни зарурат худдорӣ кунанд ва ҳамзамон ба шикору ҳезумҷамъкунӣ ва чароғгоҳҳо нараванд. яъне ки то зарур набошанд ба сафар набироянд, қайд намуд кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи ҷумҳурии Тоҷикистон. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. духтури дандон дар шаҳри Москва. бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. ҳама намуди бемориҳои дандонро табобат мекунанд. барои сафед кардани дандон, барои пломба мондани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. духтури дандон бо нархи арзон ва дастрас. ҷамъе ки нависондаед. дар Россия одамоне ки виднажительство доранд маҷбури хизмат мебаранд ё ба хоҳиши худшон пешакӣ раҳмат то шаҳрвандии Россияро дастрас накунанд ба номи ӯ одам повистка равон кардан намешавад. яъне ки маҷбуракӣ намебаранд. ғарибача нависондаед. беҳтарин худо илмта зиёд кунад ака. ҳамаи хабарҳоро ва қонунҳоро мегӣ ба мо муҳоҷирон. ҳазор раҳмат. худоан ҳамаи мо шуморо ҳифз кунад бародари азиз. абдулло раҳматов нависондаед. бародар аллоҳ ҷазои хайрат бита. бисёр миннатдорам. иш кори худтонай. не ки як маслиҳат эфиркунира сар кун то ки мардум аз ту маслиҳат пурсанд. бисёр хуб мешуд. барои мардум интерес намешавад ва барои канали шумо ҳам хуб мешавад. касое ки розӣ бошанд мо прямой эфир кунем дар канали YouTube. фикротона дар комментария бинависонед. прямой эфир кардан мақсадаш ҳамин мебошад. ба гуфти ҳамин бародар ки ба мардум бисёртар маслиҳатҳо метиҳем, бисёртар саволҳоро ҷавоб мегардонем. касе ки дар фикри ҳамин бародари мо розӣ боша фикротона бинависонед дар комментария.
баъдан худо хоҳад ба як хулоса меоем. робот нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон, савол: агар дар Тоҷикистон суд шидагӣ бошӣ, яъне ки турма шидагӣ бошӣ, дар Русия мебарояд судебни шидагӣ вақти патент гирифтанда ҷавоб тенака се бор шид и савола метум. Дар ҳолате ки агар гражданство гирифтагӣ бошӣ, ана ҳамин доғи судӣ итм мебирояд ва касое ки доғи судӣ доранд танҳо гражданство гирифта наметавонанд. Тамом. Карол нависонда: ассалому алайкум ака Пешакӣ раҳмат. Бедокументора дар аэропорт проверка мекунанд, вобаста аз коркунои таможнӣ мебошад. баъзе ҳолатҳое ҳаст ки рейд мекунанд, баъзе ҳолатҳое ҳаст ки рейд намекунанд. Аҳлиддин нависонда: ассалому алайкум бародар, соли оянда патент қимат мешавад. Мо метавонем бо нархи ҳозира яксола патентро супорем. дар ин бора ма дар як видеом қайд намудам ки риск накунед. ба ягонтаи шумо ма тавсия наметиҳам ки пешакӣ биспорем. Фирдавс нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон, қонунҳои хизмат дар Русияро мефаҳмондед, хело хуб мешид, киҳо даъват карда мешаванд. яъне ки президенти Федератсияи Россия тасдиқ намуд ки аз ин ҷабҳа шаҳрвандони хориҷӣ метавонанд бидуни шартнома дар артиши Русия хизмат кунанд. яъне ки пештар бо тариқи шартномаи яксола шаҳрвандони хориҷӣ хизмат мекарданд. ҳозир агар гражданствоам надошта бошанд, ба хоҳиши худшон раванд, қабулшон мекунанд. ҳамира тасдиқ кардагиянд. тамом. Муслим Раҷабов нависонда: акаҷон ҳами аблава кай тамом мешавад? ҷавоб теака: даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ 27 ноябр фармонаш мебирояд, тамом мешавад. Самир нависонда: гап назан охи, хато гап мезанӣ, савод надорӣ ва пурра гап намезанӣ. хай ма ки савод надошта бошам тамошо накун ва тара ҳеҷ кас маҷбур накардай. ӯ қадар басавод бошӣ, як канал бикшо хизмати муҳоҷирора кун. шеър нависонда: худованд ҷазо бита. ҳами посолствои Санкт Петербург рафтам, соф дастгирӣ намекунанд, қатъи гап намезананд, як справка дар кор шид надоданам. бародари азиз, посолство дар Санкт Петербург вуҷуд надорад. аввалаш ки посолство танҳо дар шаҳри Москва қарор дорад. дар дигар шаҳрҳо танҳо коркунои консулгарии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд ва шумо муроҷиат кунед, ҳатман ки мушкилии шуморо осон мекунанд. ман чанд рӯз пеш бо як видео карда гуфта будам ки дар Якутия низ як маркази муҳоҷиратӣ кушода шудагӣ барои дастгирӣ кардани муҳоҷирон. яъне ки муҳоҷирон метавонанд рафта муроҷиат кунанд, мушкилиҳошонро ҳал кунанд. ин дар Якутия буд ва дар ояндаҳо мумкин дар тамоми шаҳрҳои Россия кушода шавад ва ба муҳоҷирон кӯмак кунанд. Қадирова нависонда: 3 моҳ не, балки аз моҳи феврал аэропортҳо бастаянд. ман тақрибан 3-4 моҳ гуфтам. яъне тақрибан ки гуфтам, мумкин кама ё ки зиёдае. чизоро ба назар хуб бигирен, яъне ки ҷумлабандӣ ва сухан гуфтана хуб гӯш кунед, хуб дарк кунед. Фирдавс нависонда: я чи воима мекунӣ, тамошо кунанд, гуфта чизе форат менависӣ. мара чизе форам наменависам. ман чизеро ки дар видео гуфтам ҳамуро менависам. та савод надошта бошӣ, проблемаи ман нест. як каси дига нависонда: Волгоград самолёт ҳуй мешавад. Волгоград самолёт кушода шудагӣ ҳастай ва бо тариқи Волгоград аэропортҳои Россияе ки бастаҳанд, метавонед ба ҳамуҷоҳо сафар кунед. Ёров нависонда: ассалому алайкум бародар, як бародара реклама мекардӣ барои проверкаи паспорт. як бори дигар номероша мон дар наворид. ҳозирашда ӯ услуга кор накардесай, ба ҳамин хотир вая реклама накардесем дига. Қандил нависонда: ассалому алайкум бародарон, поезди Волгоград Тоҷикистон кор мекунад? бале, аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳри Волгогради Федератсияи Россия бо тариқи поезд рафта мешавад. нархи билеташ аз 1200 сомон то 1500 сомона дар бар мегирад. тамошобинони азиз, ба ҳамин навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шумора нигаҳбон бошад.